амиршоев азизҷон субатуллоевич сокини шаҳри ливакан бо ҷурми напардохтани андоз ба 3 соли зиндон маҳкум шуд. ба гуфтаи тафтишот амиршоев фақат аз моҳи май то декабри соли 2019 аз хитой ва эрон ба маблағи қариб $4 миллион борҳои гуногун аз ҷумла масъулаи сохтмонӣ ва молҳои мавриди ниёзи мардум оварда қариб 1.5 миллион сомонӣ андозҳои ҷамъшуда аз ин фаъолиятҳояшро насупоридааст. дар рафи тафтишот маълум шудааст ки ширкати ливакан ки азизҷон амиршоев тавассути он борҳояшро аз хитой меовард аслан ба номи як каси дигар сабти ном шудааст. худи амиршоев ва вакил ё наздикони ӯ қазияро шарҳ надоданд, вале тафтишот мегӯяд гуноҳи ӯ дар ҷараёни тафтишот ва мурофиа исбот шуд. маркази матбуоти достони кулли тоҷикистон дар пайи ба иҷро даромадани ҳукми азизҷон амиршоев бархи тафсилоти парвандаи ӯро нашр кард. ба гуфтаи тафтишот амиршоев 20 марти соли 2019 ширкати ливаканро ғайриқонунӣ бо воситаи шаҳрванд азизов зайдуллоҳ ташкил намуда аз 1 марти соли 2019 то 1 июли соли 2020 ба фаъолияти соҳибкории ғайриқонунӣ машғул шуда ба содир намудани ҷиноят даст задааст. чунончи ӯ аз моҳи май то моҳи декабри соли 2019 ба маблағи $3,856,590 амрикоӣ баробар ба $36,885,726 сомонӣ молу маҳсулоти сохтмонию ниёзи мардум аз ҷумҳурии хитой ва ирон тавассути дидбонгоҳи терминали шаҳри душанбе ворид намуда аз пардохти андозҳои атмӣ дар ҳаҷми умумии $1,465,908 сомонӣ барқасдона саркашӣ намудааст. гуфта мешавад дар иттилоияи додстонӣ прокурори шаҳри ливакан нисбат ба амиршоев бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноятии тоҷикистон 260 қисми 1 ташкили ғайриқонунии ширкат ва 292 қисми 1 саркашӣ аз пардохти андозҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда баъд аз анҷоми тафтишот ба суди шаҳри ливакан барои баррасӣ намудан ирсол намудааст. парвандаи ҷиноятии амиршоев аз тарафи суди сайёри шаҳри ливакан дар шаҳри душанбе мавриди баррасӣ қарор дода шуд. амиршоев бар асоси ҳарду иттиҳоми эълоншуда гунаҳгор дониста шуда ба ҳукми додгоҳ ба амиршоев ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 3 сол бо адои ҷазо дар колонияи ислоҳии низомаш умумӣ таъин карда шуда ӯро бо ҳукми додгоҳ аз ҳуқуқи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ низ маҳрум карданд.